Ногуфта намонад, дӯстони азиз, спонсорҳои канали мо ина такси Граница Аҳлидин ҷонай, ина шофёраш бигӯ бобои воси, ина авиакасса. Дӯстони азиз, ина рақамоша мемонам, WhatsApp имо дора. Ина авиакасса. Ина марамат карда занг бизанед. Ина спонсорҳои канали мо, ина рақамошона мемонам. Такси Граница саққа саломат бурда Қазоқистон меаратона. Дӯстони азиз, ина авиакасса. Барори кор, роҳи сафед, бурдборӣ, ҳама вақт офтоби сартон дурафшон боша, ки ҳамин ҳаловат бибарен. Худованд нигоҳ. Ина билетҳои самолёт, билетҳои поезд, айнами канали бобои Холдарбой занг бизанед. Одамои боварӣ накард, марамат. Ина, дӯстони азиз, ҳамо ҳофизае, ки якдубор ина съёмка карда партуфтум шаку апаи Хотирабону. Ина бобои Восе, бобои кинои овори ишқда, ки Нигини, боби Нигина бозӣ кардага. Ина, дӯстони азиз, кӣ мехоҳе, ҳами баъд ай Рамазон апаи Хотира байдоша, мақсад дар чӣ партоя, Ютуб тамошо кохсинию. Зинда бошед. Насиб боша, баъд ай Наврӯзӣ, инами наврӯзиёда як ягон ҷода баромад шид, съёмка карда мепартоем, пешкаши шумо мекунем. Дӯстони азиз, агар нашид, баъд ай Рамазон насиб бошад, тӯёра ждать кунед, апаи Хотирабонуро дастгирӣ кунед, лайк монед, комментария бинависед. Насиб боша, популярный мешавад. Зинда бошед.